Телефоне که امروز خدمت شما ابزار میکنیم تلفن Redmi Note 13 ویدیو رو تا آخر تماشا کنید. پول خاطراتیکای اساسی این تلفن شما فهمیدن بگیرید. سلام علیکم دوستان، روزی همگیتون بخیر باشد. امروز شما بخیر دارین در کانال امید جان تکنولوژی و تلفنی که امروز ما خدمت شما ابزار میکنیم تلفن Redmi Note 13. البته تلفنی که شما در دست ما میبینید تلفن Redmi Note 13 این گلوبال ورژنش و Redmi Note 13 آزیاتیک ورژنش هم داره. در بازار آزیاتیک ورژن نرخش ارزان‌تر می‌استاد و نرخ Redmi Note 13 گلوبال ورژنش نسبت به آزیاتیک قیمت‌تر می‌استاد و این اگر که разница بین تلفن در چی بناش اگر فهمیدن خواهید نیوکنید آزیاتیک ورژن обновить نمیشه در تریتوری مثال روسیه در تاجیکستان обновить نمیشه و только обновитش در خیتای میبیاد только مثال پروسسورش یا که ورژنش обновить کردن خواهید только در تریتوری خیتای обновить کردن میتونید دیگه درش کردنش نمیتونید و глобальный ورژن شد در любой جا обновить کردن میشه یک تا разница глобальный و آزیاتیک را شما فهمیدم انا که درش درباره تلفن Redmi Note 13 خودش گپ میزنیم که کمی ببینیم که Redmi Note 13 چه خیلی دیزاین داره و چه خیلی خاصیتی در خودش گرفتگی است. خب باردار عزیز تلفن Note 13 را انبوکسینگ میکنیم. تلفن چرخ коробкаш چقدر دستین دیزاینش رو در روی اکران نشون داده و البته تلفنی که در دست ما 856 ГБ цвети سیاهش. خب داشت میریم. خب در комплектацияш как всегда симча барои сим карта, документои телефон و البته опа навигари телефони Redmi уже как чхоли сиёҳ как-то серый тёмный серый бурый меганаш цветча ҳам хеле дар комплекти духтан сар кард то вақти прозрачный мемон ки молодец телефон да уже чхоли сиёҳ духтан сар кард компания Redmi ва албатта телефонча хадаш узаш ай тараф мемонем ва мебинем ки дар пониш бучи хоб зарявнакаш ҳамун зарявнаки 33 ваттаи пешина яъне ки зарявнакаш ягон чи ваттаги нест ҳамун 33 ваттаи пешина ки заряд гирифта дар байни 45-50 дақиқада заряд мегирад телефон. Хоб бардори азиз масъалаи телефон худаш гап мезанем чиқар гидесен на телефон дизайнаш дизайн та камераи калон дорад ин нигоҳ кунед та камераи калон дорад як та дига спичка та дига камераи расон ки камераи асосии ин телефон 108 мегапиксел просто 2 сол пешнара ба ёдтон биёред Note 11 камераш бадан хато накунам агар 50 мегапиксел буд ва даже Note 12 ҳам камераш 50 мегапиксел буд дар соли 2013 Note 13 уже камераш 108 мегапиксел ва камераи фронтални дорад албатта камераи фронталниш бошад 32 мегапиксел ташкил мекунад ва дар қисмати рост чиқар гидесен ин тараф кнопкаи паст баланд кунак кнопкаи киштанак и кнопкаи отпечатки палец дар рӯи экрана и сол навигари вообще супер бад кардагай ва размери экранашам бениҳоят хуби бад ва дар қисмати боло колонка идора кардан барои пульт микрофон ва иҷади колонкае ки майда барои вақти гап заданатон истифода мебардаги колонкаи майда дорад ва фронтальни камера дар рӯи экранаш ва дар қисмати поён чиқар гидестед колонка микрофон ҷои замоки Type-C ва албатта ҷои сим картаош дар қисмати поёна ва ҳозир мегирам ира мекушем ки кани чанд сим карта бурданашам мекунем дар ҳамин ҳолат мебинем ва албатта чиқар гидесен якта сим карта якта флеш карта ёки якта сим карта истифода бурданатон мумкин албатта бардор азиз яъне ки якта сим карта якта флеш карта ёки дута сим карта одновременно монда метавонед дар телефон ва албатта ман фикр мекунам нормально лекин памяти ҳама минимум ин телефон дар ин момент хато накунам 128 гигабайташ мешавад. Комплектация телефон нисбат ба солҳои пешнара нисбат ба Redmi Note 10, Note 11, Note 12 ра албатта дар Redmi Note 13 камтар навигари кардааст чиқар ки дидем шумо дар видео чихолша нав кардааст ки чихола ба чихоли прозрачный соиқа вақта мемонад иҷоза чихоли сиёҳ мондагай ин як плюса бо темоли ба бренди худаш ба номи бренди худаш яъне ки Redmi дар танаи чихол худаш нависондагай чихолам мягкий ва сиёҳ нест ну как-то гӯем ки серии тёмный серия чихол дорад наст ва блок питаниаш иваз шудаги нест чихол ки дидестен 33 ватта обычный блок питания пешнай ҳамун хеле заряд метиҳад ва ин заряд доданаш агар ки то ай 0 то 50% дар байни 20 дақиқа гуфтагия ки заряд метиҳад ва полни 100% бошад дар байни 70 дақиқа телефонро ба заряд пур мекунад ва албатта умедворум ки шумо 1 соат сабр карда метавонед шутоби ки телефонтон 100% заряд бигирад ва дар бораи дизайни телефон худаш агар ки ман фикрҳои худам гап занам нисбат дизайниш нисбат ба модели усолинаша яъне ки дар нисбат ба модели Redmi Note 12 ра бениҳоят яъне ки разницаи калон дорад ва чиқар гидесен дар ҷа дизайни камераош бениҳоят хушук шудага яъне ки ба Redmi Note 12 ба Redmi Note 13 Pro монанда
ва камераи иҷа бошад. Основной камераш 108 мегапиксел, камераи ёрасонаш 8 мегапиксел ва камераи макро камераш бошад 2 мегапиксел ташкил мекунад ва 3/4 шиқиқ десен ин бошад спичкай. Камераи асосиш гуфтам 108 мегапиксел ва ҷои зарбнакаш шиқиқ десен дар қисмати поён Type-C ва ҷои сим-карташам дар қисмати поён аст. Якта сим-карта, якта флеш-карта ёки дута сим-карта монданто мумкин аст бардор азиз. Дар қисмати боло ҷек яъне ҷо барои наушник дорад, яъне места барои наушник. И бениҳоят хуби бадай барое ки на ҳама ба наушникаи беспаравона омӯхташдаги бисёриҳо ҳастанд нафарое ки мисол наушникаи кабелӣ дастикор истифода мебаранд ва иминои мисол я бародари ма акаи Ғолиб ном дорад. Ай ӯзбекистония наушники беспаравона 5-6 сола мебарад. iPhone 15 Pro Max дадаш кардаги лекин наушники кабелӣ истофода мебарад. Ҳастанд хеле одам, именно барои хеле одамро фикр карда компания Redmi ҷои наушникша дастикор гирифтагӣ нест. Ва дар телефон хубиш дар як чие ки бардори азиз, телефонда экранаш AMOLED 120 ГГц экрани телефон кор мекунад. Болои отпечатки палеци блокировкаш дар рӯи экран аст. То вақта мисол Redmi Note 10, Note 11, Note 12 ҳама отпечатки палецҳо дар кнопка буд, лекин дар кнопка буданашам как-то плюс дошт, просто корро осон мекард. Ана акози бошад айсоби оне ки экрани ира кайсиваи хубтару беҳтар дар телефон задаги ба ҳамин хотир экрани отпечатки палец дар рӯи экран ай ва через экран блокировкаша ҳуй мекунед. Ва телефона заряд бурданаш ози ма шумо гап мезанам, ма телефон худам истифода бурдум дидам чихе зарядш мебарад, чихе намебарад. Примерно телефон зарядш агар ки шумо стабилни мисол барои корҳои рӯзмарратон истифода баред, заряди ин телефон батарейкаш ки 5000 мАч зарядш бошад барои шуморо 8 соат то 10 соат то 12 соат ҳам мебарад. Мисол корҳои рӯзмарраи хумон WhatsApp, Instagram, YouTube, ягон корҳои дигаи хумонда навигатор мисол бачаҳое ки дар театри Россия қарор доранд 8 соат то 10 соат барад. Ин нормальни ҳолат аст. Мисол рӯз мебарад барои одамое ки 20 соат зиёд мебарад барои одамое ки просто барои алло истифода мебарад ёки просто телефона зарядш мемонад и просто так мемонадш. Каси занг зад мебардорад гап безанад, зангаш назад ҳам телефон ҳам ҷои истогиша меистад. Ай баъзе маълумотое ки дар интернет дар шабакаҳои иҷтимоӣ пахш шудаги ду намуд процессор хати ба гуфта телефон ба фурӯш биромадаги як намуд процессор Snapdragon 685 яки процессори Redmi Note 12 рам задаган. Айдием информация ки бисёртар мо рӯбарӯ шудем ва эҳтимолияти калон хати ин процессор дар телефон задаги ва ин процессор бошад MediaTek Helio G99 Ultra ки дар ҳозираш дар ягон телефони процессор надидам истифода набурдаган, лекин телефону кортуниш бениҳоят шустри ва метавонед ки шумо мисол як бор бинед як си экранша кор карданаша бениҳоят нағза экранш ишо 120 ГГц ки экран дорад, плавни кор мекунад экранаш. Ай ҳама ҷои қизиқаш ҷои нархи телефонро мебиёем ки Redmi Note 13 дар магазинҳо дар фурӯш аст 6/128 8/256 ва 8/128. ма шумо тавсия метавонем ки 8/256 харидорӣ кунем. Барои чӣ? Барои оне ки мисол разница байни ин 1000 рубл ёки 1500 рубл карданаш мумкин. Мисол агар ба доллар бигирем примерно $10 $15 разница мекунад, лекин вақте ки шумо 256 ба оперативаи 8 харидорӣ кардем, фикри флеш-картаро намекунед, фикри часпиданашро намекунед. Комплектация ҳамаш як хел аст, фақат памяти баланд хубтару беҳтара гуфта тавсия метавонам. Флеш-карти обычни 128 ГБ ҳам худаш қариби 2000 рубл месад, яки 300 сом месад. Ман тавсия метавонам конечно яке аврад 256 харидорӣ кунед ва нархи 256 дар ин момент дар бозори Россия нархаш примерно $250 месад. Примерно дар райони 20000 21000 рубл дар фурӯш ҳаст ки бардор азиз шумо метавонед ки ин телефонро ай магазини Realphone дар шаҳри Москва харидорӣ кунед ва албатта доставка ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистона ба ҳама шаҳрҳои Россияро дорад. Метавонед ки рақамҳое ки дар рӯи экран дестем бемол муроҷиат кунед ва нархи ин телефон дар ин момент дар магазини мо 20000 рубл ташкил медиҳад. Ва бардори азиз ин буд обзори кӯтоҳ дар бораи телефони Redmi Note 13 глобални версияш. Агар ки шумода обзор маъқул шуда бошад дар канал лайк монед, дар видео лайк монед, то есть дар видео лайк монед, дар канал обнажида монед ва худоғалиб видеои хубтару беҳтар айсваз дар канали мо буромада мегирам ва дар комментария нависед ки бо кадом телефонҳои нава барои шуморо обзор карда битем. Фақат бардора нависед дар канал кадом намуди телефонҳои нав, моделҳои Note 8, Note 7 ва моделҳоро ёфта наметавонед мутаассифона. Саломат бошед, то дидор.